баъзан вақт мешавад ки ягон барномаи шумо ана чун гуфтем зависат мекунад, яъне барнома аз кор мемонад, ба командаҳои шумо ҷавоб намедиҳад ва ин вақт ба шумо ёрӣ дода метавонад диспетчер задач, яъне диспетчер задачро чӣ тавр метавонем кушоем. барои диспетчер задач кушодан мо бояд Ctrl, Shift ва Escape-ро пахш кунем ва кушода мешавад ана акнуи диспетчер задач ва аз ин ҷо мо бояд анакнун ҷоем он барномае ки ҳоло кор намекунад. хуб, ан ин ҷо мо дода истодем процессҳое ки дар компютер шуда истодаанд. компютер дар кадом ҳолат кор карда истодааст, яъне процессори он дар кадом ҳолат кор карда истодааст, оперативни памят дар кадом ҳолат кор карда истодааст. инчунин метавонем бинем автозагрузка, яъне ин он барномаҳое ки бо Windows гиром мешаванд. чун мебинед ман бисёри барномаҳоро хомӯш карда мондаам, яъне шумо метавонед барномаро интихоб кунед, кнопки чапро пахш кунед, аниқтараш кнопки ростро пахш кунед ва чун отключи мекунед барнома нофаъол мешавад, отключино мешавад. хуби ин дар он аст ки андак загрузка ё кушодаштани компютери шумо гӯем тез мешавад. инак мо интихоб мекунем процессор, меёбем Word-ро ва аз ин ҷо метавонем гӯем снять задачу. чун снять задачу гуфтем, барномаи дар роҳ монда аз кор яъне холӣ шуд, озод шуд ва метавонед корро идома диҳед.